раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода шахсан мутмаин шуд, ки дар растаҳои гуногуни бозори Панҷшанбе маҳсулоти ниёзи аввал ва меваҷоту полезиҳо фаровон аст ва сокинон маҳсулоти зарурии худро бо нархҳои мувофиқ дастрас мекунанд. Дар ин бора дафтари матбуоти раиси вилояти Суғд хабар додааст. Ба иттилои манбаъ санаи 13 июн тибқи талабот сабзӣ ва картошкаи барвақтӣ, тарбуз, помидору бодиринг, зардолуву шафтолу, гелос ва дигар анвои меваҳо ба бозор ворид карда шуда пешниҳоди аҳолӣ гардидааст. Ҳамзамон маҳсулоти нонӣ, гӯшту тухм, равғану биринҷ, шакар ва шириниҳо низ дар бозор ба таври кофӣ ба фурӯш гузошта шудааст. Таъкид шуд, ки раиси вилоят барои танзим ва назорати доимии нархҳо ба роҳбарияти бозор ва масъулини идораҳои давлатӣ супориш дод. Манбаъ қайд кардааст, ки барои таъмини дастрасии сокинон ба маводи ғизоӣ татбиқҳо пешбинӣ шавад. Ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар шаҳрҳои саноатӣ ярмарка фурӯшии маҳсулоти кишоварзӣ доир мешавад. Инчунин хабар дода шуд, ки Раҷаббой Аҳмадзода ҳамзамон аз мақбараи Шайх Муслиҳиддин, ки дар шафати масҷиди марказӣ қарор дорад, боздид намуда барои тозаву озода нигоҳ доштани мавзеи мазкур супоришҳо дод.